салом дӯстон, боз як хабари бад барои кулли дӯстдорон ва тарафдорони футболи меҳан. Фикр мекунам шумо аз хабарҳои бади футболи дохилиямон хаста шудаед, вале чӣ илоҷ ки ҳамин тавр бошад. мо ҳам тарафдори он ҳастем ки ҳар рӯз як хабари нағзро пешниҳоди шумо кунем ва ҳамроҳ бо шумо хурсандиву шодиву нишод кунем. гоҳи тими мунтахаби тоҷикистон бозии заиф нишон медиҳаду гоҳи дастҳои кишварамон дар мусобиқаҳои осиёӣ ба истилои маъруф падвадид мекунанд. мо баъдтар хоҳем гуфт ки ин чӣ хабар аст, аммо қаблан оддитарин чизро аз шумо хоҳиш мекунам. ба канал обуна шавед, лайк монед, ба зангула зер кунед ва баъдан интизори ифтор бошед. дӯстон, лигаи чемпионҳо давом дорад ва имрӯз моро ду рақобати муҳим барои баромадан ба полуфинал интизор аст. тамошои ин ва дигар бозиҳоро шумо метавонед бо 1x ҷолибтар кунед. регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. хабари бад чунин аст ки акнун академияи федератсияи футболи тоҷикистон кору фаъолияташро баҳс кард. ин ягона академия буд ки ба гуфти мутахассисон дорои шароити мусоид ва ҳаматарафа буд. маблағгузориам дар сатҳи хуб гуфта мешуд. аслан дар оғози кор ин академия барои дастаи истиқлол кор мекард ва номи он ҳам академияи истиқлол буд. баъдан соли 2016 он ба академияи федератсияи футболи тоҷикистон табдил ёфт. дастпарварони он бояд футболи тоҷикро пеш мебурданд ва барои ояндаи футболи меҳан як заминаи хуберо фароҳам мекарданд. ҳарчанд дар мусобиқаҳои дохилӣ дастпарварони ин мактаб ба натиҷаҳои хуб ҳам расида бошанд, дар сатҳи баланд аз ин академия на он қадар бозингарони бомаҳорат баромаданд. дар ягон ҷо нашунидаем ки як дастпарвари академияи федератсияи футболи тоҷикистон натиҷаҳои беҳтарин дораду дастҳои хориҷа ба ӯ таваҷҷӯҳ зоҳир намуданд. албатта кам кам футболбозоне пайдо мешаванд ки ба кишварҳои ҳамсоя рафта бозӣ мекунанд. то ҳамин рӯз танҳо як нафар ба гӯшамон расид ки аз академияи мазкур ба хориҷи кишвар рафт. тибқи маълумотҳо айни ҳол 2 моҳ мешавад ки академияи федератсияи футболи тоҷикистон аз кор мондааст. сабаб мушкилиҳои молиявӣ гуфта мешавад. сармураббиён ва бозингарон ҷавоб дода шуданд. яке аз мураббиёни академияи мутахассиси ба мову шумо шинос Зайниддин Раҳимов буд ки мунтахаби 16-солаҳои кишварамонро ба финали чемпионати Осиёву ҷоми ҷаҳон U17 бароварда буд. маълум нест ки академия кори худро кай дигарбора оғоз мекунад. барои ояндаи футболи кишвар ин таъсири бад дорад. ба ҳар ҳол аз ин макон бозингарон хуб баромада метавонистанд. танҳо кору дуруст ба роҳ мондан дар кор буд. рубен невеш дар вулверхэмптон ном бароварду ҳамакнун метавонад дар толоши он шавад ки ба сатҳи баландтар равад. сатҳи баланд гуфта дастаҳои топи премер-лигаи Англия дар назар дошта мешавад. айни ҳол чанд дастаи абари Англия мақсади харидани невешро доранд. талабгори асосии ӯ дар ҳамин шабу рӯз Арсенал гуфта мешавад. тибқи хабарҳо мақсади асосӣ барои тобистони соли ҷорӣ маҳз нимҳимоятгари 25 сола хоҳад буд. Волз нархи ӯро 50-60 миллион фунт мегӯяд. дар муҳориба барои ҷалби ин футболбоз ҳамчунин метавонад Барселона иштирок варзад ва аммо барои католониҳо нархи гарони невеш метавонад сабаби аз саф берун шудан гардад. қаблан гуфта мешуд ки Барса аз нақшаи харидани Рубен даст кашидааст. дар мавсими ҷорӣ ба нимҳимоятгари португалӣ ҳамчунин дастҳои Манчестер Юнайтед ва Тоттенхем таваҷҷӯҳ карданд. дар ниҳоят Тоттенхем Бентакурро оварду Манчестер Юнайтед бошад то ҳол сармураббии муайян надорад. Арсенал мақсад дорад ки дар хатти нимҳимоя ба Томас Парти ва Мартин Эдегор як ҳамроҳи дигар пайдо кунад ки то дар сатҳи муайян ба муддати солҳои тӯлонӣ бозӣ карда тавонад. ояндаи Гранит Ҷака бо сабаби таваҷҷӯҳи дастаи Рома то ҳол маълум нест. ҳамчунин дастаи Арсенал тобистони соли ҷорӣ метавонад ҳамлагари марказӣ харад. нимоятгари 25 сола дар мавсими ҷорӣ дар 40 бозӣ иштирок карда дар ҳайати Вулверхэмптон 4 голу 2 ассист дорад. марко Асенсио дар сафи Реал Мадрид яке аз мавсимҳои беҳтаринро паси сар карда истодааст. зери роҳбарии Карло Анчелоти сатҳи бозиаш беҳтару хубтар шуд. ӯ гол мезанад ва ассист анҷом медиҳад, аммо ояндааш дар Реал то ҳол маълум нест. ҳарчанд муҳлати қарордоди ӯ тобистони соли 2023 ба анҷом ҳам расад, то ҳол мадридиҳо пешниҳоди шартномаи нав накардаанд. аз ин рӯ футболбози испанӣ дар андешаи ояндаи худ гардидааст. тибқи маълумотҳо дастаи Ювентус яке аз талабгорони асосии Асенсио ба ҳисоб меравад. соли ҷорӣ аз Турин бо эҳтимоли зиёд Пауло Дибала меравад. ӯ шартномаи худро бо Бианконерҳо тамдид накард ва моҳи июн ба агенти озод табдил меёбад. барои иваз кардани ӯ бо футболбози бомаҳорат Ювентус таваҷҷӯҳи худро маҳз ба Реал равон кардааст.
гуфта мешавад ки номи Асенсио дар феҳристи футболбозоне қарор дорад ки тобистон мадридиё онҳоро ба бозори футболбозон мебароранд. Нархи бозории Асенсио 25 миллион гуфта мешавад. Чунин миқдор маблағро як дастаи дигар ба Реал пешниҳод кардааст. Ин клуби Милан мебошад. Яъне агар Ювентус мақсади харидани Асенсиоро дошта бошад, бояд аз 25-30 миллион евро бештар пешниҳод кунад. Реал Асенсиоро ба он дастае мефиристад ки пули бештар пардохт мекунад. Тибқи маълумотҳо мадридиё варианти арендаи футболбозро намебинанд, танҳо фурӯши ӯ мавриди баҳс қарор дода хоҳад шуд. бозиҳои якуми даври якчорниҳоӣ баргузор шуданд. дар ин рақобатҳо мухлисони футбол боз шоҳиди рақобатҳои шигифтангез шуданд. дидори дастои Реал Челси ва Бавария Виллареал дар як вақту соат баргузор гаштанд. вобаста ба клуби дӯстдошта ҳар як нафар бозиро барои тамошо интихоб кард. дидори дастои Челси ва Реал ҷолибтар оғоз ёфт. ҳанӯз дар дақиқаи 15 Мейсон Маунт гол зада собит намуд ки Челси таслим нашуда асфонҳо бо сари баланд ин бозиро доир хоҳанд кард. ҳарчанд дар қисми аввали рақобат дигар гол зада нашуд, маълум буд ки мухлисон дар ин дидор ҳатман боз шоҳиди гол мешаванд. интизориҳои тарафдорони Челси бароварда шуданд. дар нимаи дуввум Рудигер ҳисобро 2-0 ба нафи лондониҳо кард. пас он бошад Тимо Вернер ҳисобро ба суди Челси 3-0 намуд. бо ин ҳисоб дастаи Тухел ба даври нимниҳоӣ мебаромад, чунки бозии якум бо ҳисоби 3-1 ба нафи Мадрид ба анҷом расида буд. ин мӯъҷизаи Челси буд, аммо он танҳо то дақиқаи 80 идома ёфт. баъд аз ин мӯъҷизаи Реал оғоз ёфт. сараввал Модрич бо партофти беҳтаринаш боиси голи Родриго шуд. ҳисоби 3-1 гардид ва бозӣ ба овертайм рафт. онҷа дастаи Реал бо шарофати Бензема як голи дигар зада бо ҳисоби умумии 5-4 дар ду рақобат дастболо гардид. танҳо як гап, Реал аст. бозии дигар байни дастаҳои Бавария ва Виллареал бо ҳуҷумҳои паёпаи мюнхениҳо оғоз шуд. шогирдони Эмери танҳо баъд аз чанд дақиқаи аввал бозиро аз назди дарвозаашон дуртар карданд. дар маҷмӯъ Эмери барои нигоҳ доштани исои бозии якум талош кард. Бавария дар оғози нимаи дуввуми дидор бо шарофати Левандовски ба пеш баромад. то дақиқаҳои охир бозӣ бо натиҷаи 1-0 ҷараён дошту ҳамагон овертаймро интизор буданд. ва аммо дар дақиқаи 88 Чуквеза бо голи худ испаниёро ба даври нимниҳоӣ баровард. мошини олмонӣ сӯхт. дӯстон, шумо аз бозиҳои шабина қаноатманд шудед? дар комментария нависед ки имшаб боз кадом дастҳо ба полуфинал мебарояд. ба ҳамин тамом бояд дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обнашдаро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, то боздид.